ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз душанбе 4 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. Дар зери навор лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин дӯстони азиз 100 евро баробар ба 1188 сомонӣ баробар аст. ва ниҳоят як бародармон хоҳиш карда буданд дар бораи юан ҳар рӯз маълумот деҳ. Юан ҳамон аст. 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ва 29 дирҳам. лайка бизанед, канала битар кунед. раҳмат ки моро мефаҳмед. ва ҳамчунин 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомонӣ ва 70 дирҳам. дӯстони азиз, раҳмат барои лайк, раҳмат барои подписатсия, раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои суханҳои хуб. ҳамин суханҳои хуб иншоалло ки беҳтарин шидеста. фақат касе ҳақорат мекунад, даштон мекунад, худованд ҳидоятш кунад. худо нигаҳбон.